рӯзи гузашта мо аз як гурӯҳ корбарони озоди видео навориро дастрас кардем ки сарсонии муҳоҷирони тоҷикро дар роҳ ба сӯи Русия намоиш медиҳад. Ба гуфтаи мусоҳибон, навори мазкур дар қаламрави Қазоқистон сабт шудааст. Ширкатҳои хусусии мусофиркашонӣ бо мусоидати миёнравҳо дар вилояти Суғд ба онҳо ки азми сафар ба Русияро доранд ваъда медиҳанд ки мустақиман тариқи автобус онҳоро ба макон мерасонанд. Аммо таври худи ин муҳоҷирон мегӯянд, баъдан онҳоро дар қаламрави Қазоқистон саргардон мекунанд. ба гуфтаи мусоҳибони мо, онҳо 9 апрел аз тоҷикистон ба роҳ баромаданд, аммо то ба ҳол ба Русия нарасиданд. ҳатто баъзе аз ин муҳоҷирон шабро дар Қазоқистон дар берун рӯз карданд. ин ҳам дар ҳолест ки ба гуфтаи бозам мусоҳибони радиои озодӣ барои сафар бо автобус 4500 сомонӣ пардохт карданд. бар илова боз маҷбуранд ки ҳаққи кирояи хона дар Қазоқистонро низ бипардозанд. Радиои озодӣ ин мавзӯъро таҳқиқ хоҳад кард, аммо бояд гуфт ки одатан шаҳрвандони Тоҷикистон барои рафтан ба Русия аз хадамоти мусофирбарҳо истифода мекунад, зеро сафар тариқи автобус дар муқоиса ба қатор ва ҳавопаймо нархи камтар дорад.